салому алайкум дӯстони азиз, Маҷнун Зайниддинов ҳастам. Мушкиле ки бо расмҳои мессенҷери имо доштам ва дигар нафарон истифодабарандагон доранд, яъне он расмҳое ки байни якдигар мефиристанд, дар телефони мобилӣ бе ягон мушкилӣ намоиш дода мешавад, аммо дар компютер кушода намешавад. Хостам каме ҳам бошад кӯмаки худро ба шумо расонам. Мессенҷери имо як барномаи марбут ба мизи кории озод мебошад ки барои муоширати одамони ҳаррӯза бо истифодаи телефони IP ё паёмнависии фаврӣ истифода мешавад. Мессенҷери имо комилан дар ҳолатҳои алоқаи сусти интернетӣ ҳангоми занги видеоӣ намоиши хуб медиҳад. Ҳатто дар сурати набудани 3G муоширати устувори беҳтарини овозиро таъмин мекунад. Аз ҳамин ҷиҳат истифодабарандагонаш хеле зиёд аст. Чӣ тавр бояд расмҳоро дар компютер кушоем? ҳангоми пайваст намудани телефон тариқи ноқили USB ба компютер, барои нигариндани расмҳои имо ба папкааш дохил мешавем. чӣ тавре ки мебинед, расмҳо дар чунин андоза намоиш дода шуданд. Аммо агар расмро ба пуррагӣ нигарем, он гоҳ намоиш дода намешавад. Агар расмро нусхабардорӣ карда рӯи мизи корӣ ҳам гузорему кушоем, бо ин роҳ ҳам намешавад. Барои ислоҳаш чӣ бояд кард? ҳоло ман папкаро нусхабардорӣ карда рӯи мизи корӣ мегузорам, баъд роҳи якумро оғоз мекунем. роҳи якум: барои нигариндани расм ба пуррагӣ аз муроргарҳо яъне браузерҳо истифода мебарем. Муроргарҳо хеле зиёд ҳастанд, якчандтаашро номгирӣ мекунам: Mozilla Firefox, Opera, Google Chrome, Yandex ва ғайра. Аммо дар муроргари Internet Explorer намоиш дода намешавад. Ман барои нигариндани расм аз муроргари Google Chrome истифода мебарам. болои расм тугмаи мушро пахш мекунем, сар намедиҳем. мушро болои Google Chrome оварда, баъд тугмаро сар медиҳем. чӣ тавре ки мебинед, расм кушода шуд. Акнун тугмаи Print Screen дар тугмадон яъне клавиатура дида мешавад, пахш мекунем. баъд барномаи офисии Microsoft Word-ро мекушоем. тугмаи Виставидро пахш мекунем. акнун расми мо дар барномаи офисӣ гузошта шуд. болои расм пахш мекунем. ба менюи болои формат меравем. тугмаи абрезкаро пахш мекунем. расмро тақсимот мекунем. ҷои лозимаро интихоб мекунем. ё тугмаи Enter ё абрезкаро пахш мекунем. расм омода аст. камтар калонаш мекунем. расмро нусхабардорӣ карда дар саҳифаи дигар ё ин ки дар поёни ҳамин расм тугмаи рости мушро пахш мекунем, яъне гузоштан бо намуди расм. чӣ тавре ки мебинед, расм бори дуюм гузошта шуд. тугмаи рости мушро пахш мекунем. банди сохранить как рисункро пахш мекунем. дар мизи корӣ бо номи Умар намуди файлро бо формати JPEG ва тугмаи сохраниро пахш мекунем. чӣ тавре ки мебинед, расми мо омода аст, тайёр шуд барои нигаридан, хоҳ дар телефон, хоҳ дар компютер баъд намоиш дода мешавад. ин роҳ хеле вақти зиёдро талаб мекунад ва дар ин муддат танҳо як расмро дуруст кардем. хавотир нашавед, роҳҳои баъдии тарзи якчанд расмро дар муддати кӯтоҳ дуруст мекунем. ин буд роҳи якум. мегузорем бо роҳи дуюм. роҳи дуюм бошад, метавонед аз барномаи стандартии Windows барномаи Paint истифода бибаред. акнун расмро гирифта ба воситаи Google Chrome мекушоем. тугмаи Print Screen-ро пахш мекунем. баъд рафта барномаи Paint-ро мекушоем. барнома кушода шуд. тугмаи Виставидро зер мекунем. расм омода аст. ҷои лозимаро интихоб мекунем. тугмаи видлитро пахш мекунем.
ҷойи лозимаро интихоб кардем, баъд тугмаи абрезитро пахш мекунем. барои сабт карданаш ба воситаи тугмаи контролро ҳамроҳи S пахш мекунем. дар мизи корӣ расмро бо номи Steadicam дар формати JPEG сахранит мекунем, яъне сабт мекунем. Барномаро минус мекунем. чӣ тавре ки мебинед, расми дуюм ҳам бе ягон мушкилӣ намоиш дода мешавад. аммо роҳи дуюм ҳам барои як расм вақти зиёдро талаб кард. мегузарем ба роҳи сеюм. ҳарфи Mро фаромӯш кардам. Steadicam. роҳи сеюм бошад, аз барномаи XNView-MP истифода мебарем. хуби ин барнома дар он аст ки расмҳои иморо намоиш медиҳад ва боз дар як вақти муайян чандин расмҳоро тағйир медиҳад, ки минбаъд бе мушкилӣ намоиш дода мешавад. ин роҳ хело вақти камро талаб мекунад. суроғаи барномаро дар поёни видео гузоштаам. метавонед боркунӣ карда истифода бибаред. ҳаҷмаш 44 мегабайт мебошад. барномаро мекушоем. чӣ хеле ки мебинед, дар мези корӣ ҳастем. расмҳо намоиш дода шуданд. агар болои расм 2 маротиба пахш кунем, ба пуррагӣ намоиш дода мешавад. мепӯшем расмро. барои тағйири ин ду расм тугмаи контролро пахш карда болои ин расм пахш мекунем, боз болои ин расм. ду расмро мо интихоб кардем. тугмаи рости мушро пахш карда ба банди преобразоват рафта аз 4 намуди формат барои тағйир додани расм истифода мебарем. ман ба мисли пештара аз формати JPEG истифода мебарам. тамом. ин ду расм ба пуррагӣ ба анҷом расид. форматҳояшон тағйир ёфт. ҳамон JPEG дар ҳамон мизи корӣ. чӣ тавре ки мебинед, ҳар ду ин расмҳо омода аст. дар як муддати кӯтоҳ бе ягон мушкилӣ тағйир дода шуд. хоҳ дар компютер, хоҳ дар телефонҳои мобилӣ намоиш дода мешавад. ин буд роҳи сеюм. мегузарем бо роҳи чаҳорум. ин ду расмро пок мекунем. роҳи чаҳорумро аз барномаи Pixelion Image Converter истифода мебарем. ин барнома бисёр содда ва ҳаҷмаш бошад бениҳоят кам аст. 1 мегабайт. ба қисми кор мегузарем. барномаро мекушоем. барнома кушода шуд. тугмаи Add файлро пахш мекунем. суроғи ҳамон расмҳое ки намоиш дода намешавад. мизи корӣ. ба поён контролро пахш карда тугмаи чапи мушро пахш мекунем. болои ин расм ва болои расми дигар. тугмаи откритро пахш мекунем. чӣ хеле ки мебинед, расмҳо ба барнома дохил шуданд. болои расми якум ки пахш кардем, дар тарафи рост намоиш дода мешавад. чӣ тавре ки дидед, ҳар ду расмҳо бе ягон мушкилӣ дар барнома намоиш дода шуданд. дар поён суроғаи папкае ки худи барнома ба тарзи худкор интихоб кардааст. агар мо ҳама расмҳоро интихоб кунем, тугмаи конвертро пахш кунем, ба тарзи автоматӣ дар намуди JPEG ба ҳамон папкаи интихоб кардааш сабт мешавад. мо папкаашро бе мушкилӣ иваз мекунем. дар мизи корӣ як папка бо номи расм мегузорему. интихоби папкаро пахш мекунем. акнун суроғаи папкаи мо қабул шуд. ҳар дуи расмҳоро интихоб мекунему тугмаи конвертро пахш мекунем. баъд аз анҷоми кор ба мо равзанаи пешниҳод мекунад. тугмаи Open Folderро пахш мекунем. акнун ҳар дуи расмҳо бе мушкилӣ намоиш дода мешавад. роҳҳо хеле зиёд ҳастанд. шумо метавонед аз сомонаҳои онлайнӣ истифода бибаред. суроғаҳои барномаҳое ки кор кардам дар поёни видео гузошта шудааст. боркунӣ карда истифода бибаред. тамошобинони азиз, ин буд тарсҳои кушодани расмҳои мессенҷери имо дар компютер. боқӣ дар паноҳи худо бошед.